Ман дар ҳамин мавзӯъ намехостум ягон сухан кунам, чунки наган ки сағира бахилай. Не ки то анами рӯза ай талпаи сағирои худмонст, ки мада танҳо як савол омадагиай: ага чува ақаллан дар қафои муқобаи ҳамин ҷоизасупорӣ номи тура зикр накардан? Ман то он даме ки ини михе нафаҳмондум, ман хиҷолат мекашидум, ман изо мекашидум. Агар не ку гап да ман як хеле тира қатъи ҷоиза чапидагиюм, фаҳмидестӣ? Ман аз саволҳои бачаҳои худмонст ки изо мекашидум. Ина ҷавоб ман ба праги ҳамада фаҳмондум. Дил магириф ҳамин саволи ҷоизасупорӣ. Ман 10-12 сол шуд, ки дар ҳамин ҷодаям. То ҳол ман ягон видеома, ягон наворма ба касе нишон надодам пешакӣ, то ки ӯ ягон хатома меёва ё не. Прямо мефурам. Исусина нигоҳ мекунам, чор клоуна ёхи во чон ниёз ба таҳлилгар доранд. Ман қатъи во ҳамкорӣ кунам, ирӯз ба пага дар ягон голи вечеринка дар роли Филипп Киркоров мебурорам. Хидмон ба хидмон созе. Ман ҳоли ай хидм ба савод надидам дар иҷода. Нашоти ано ҷоизасупорӣ агар медоданам, ман намегирифтам. Чува бигӯен, ӯ 3 сомонии шуморо то қиёмата бурданӣ нестам. Мада овоз доданен ба дил бите, кифоя, худо бидона, халос. Ман блогери 12 моҳа нестам, ман блогери даври давронам, анами замонам, блогери асрам ман, фаҳмидӣ? Ман блогери халқиюм. Ира шумо ҳам медонен, хидмам медонам, худшонам медонам. Алҳамдулиллоҳ, ки ҳамин ма будам да. Агар не, иқа мардум ҳоли да Мергон ё мирч фурӯхтоста будам, ё дар Корвон пакет. Я раҳмат мада, ки иқа мардум гишна намонда, блогери блогери када гаштия.